ҳамдурон азиз 13 августи соли 2024 қарор дорем дар хонаи ман шаҳри Душанбе ва ҳозир як таҷриба мекунем. ман мондагии ангури алви ками қамондагӣ буд чиндам. ина бинед чӣ хел сиёҳ шуда рафт. ва айни ҳол дар Тоҷикистон чени алвика ангури калон нест ва чени алвика айни ҳол ангури ширин нест. мумкин ҳусайнӣ даро кунад баъди як моҳ. ина бинед афташро. ва акнун мо ин ангурро чиндем меовезем то хушк шавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳаминашро хӯрамам. ширинашро ба шумо гӯям. дута дона дорад. калонаш сета дона дорад. шакараш аз шакара ширинтар. гӯшти як газ намекунед, инро ду газ мекунед. анако ҳаминҳоро мо ҳозир анамин таги баргҳоро меовезонем. мавизи сояге шавад. натурални бехимикат. кани гирифта овезон. анин донаш дидед пухтаги донаш коричневиштаги. ана мехале шуд меовезонем то шуд то ки ин хушк шаваду мавиз шавад. болоаш аллакай худаш мавиз шуда истодааст. бинед дар бораи хазон шудани ангур шумо парво накунед. ин арзони манам хазон шудааст. тирамош шудааст. ин аллакай баргои кӯҳнаш мерезад. ман ин ягон гандагӣ надорад. ха хуласи гап ҳамин хел мо овезон мекунем. мана мо ангурҳоро овезон кардем зери баргҳои чойлоб ва худо хоҳад ягон 10 рӯз пас агар ин хушк шавад, ман хушкшудагиҳои беза ва шуканда партоям. як 10 рӯз пас хушк шавад ё 20 рӯз пас хушк шавад, ман ин ангурҳоро донаашро мегирам ва мавизашро ба шумо навор карда нишон медиҳам. ха ин ангурро бинед калонашро. худо хоҳад соли дигар аз инам калон мекунам ман. чунки бисёртар мемонам. эвай камтар мемонам мевашро. аз аввал вақти буридам ба кам карда мепартам. мана ин ангурҳои хушккунидаи мо овезон кардаи мо ҳоли хушккунида не. хай худо хоҳад баъд аз 10-15 рӯз ин ки хушк шуд ба шумо нишон медиҳам. ҳозир бо сулфур ҷӯшонда истодам ки кишмиши сафедро дар оби сулфурдору ишқордор зада гирам. инаш бошад табиӣ хушк мекунем. вайашро ҳоли нишон диҳам. агар кори ман барор гирад нишон медиҳам ба шумо. дар паноҳи худо бошед. агар ин мавиз мешавад, агар шумо дар хонатон якдо аз ҳамин ниҳол дошта бошед мавиз кунед, бозор мавизхарӣ намеравед. аниқ